умуман ҳамин Қаллобон дар Тоҷикистон фаъолият доранд ё берун аз Тоҷикистон? фаҳмидан хеле душвор аст. Онҳо метавонанд ҳам хориҷ аз кишвар бошанд. махсусан сӯистифода аз номи бонкҳо, ширкатҳо ва мансабдорони тоҷик. Чунин видео-роликҳо хеле зиёд шуда истоданд. Чӣ кор кунанд мардум ки ба доми чунин Қаллобон наафтанд? Воқеиятро аз дурӯғ ҷудо кардан хеле душвор аст. Ин акси шумо аст, ба ин бовар доред ё не? ҳадафи онҳо ҷамъ намудани данниҳои шумо аст. тариқи ҳамлинаҳои мобилӣ метавонанд ки маблағи шуморо аз сурати гиранд. эс надорад. HTTP аст. тавассути WhatsApp, Telegram аз номи дӯстон мебиёд. То ҳадде расиданд ки фейкро аз масалан дилгармӣ ба ягон кор ё дигар шуморо мутмаин мекунанд ки ба ҳамин барномаҳо яъне ворид шавед. ҳамон маблағгузорӣ медароед. онҳо аллакай антивируси онҳо аллакай анализ карда метавонад ки мардум чӣ кор кунанд? Бояд накушоянд ё сарфи назар кунанд?